салом дӯстон, имрӯз дастаи Истиқлол дар доираи бозии даври шашуми Лигаи Чемпионаи Осиё бозии бисёр муҳим бар зидди дастаи Ал-Насри кишвари Арабистони Саудӣ дорад. Бозӣ аз нигоҳи ҷашни футбол ва омадани бозингарони хеле машҳур ба Тоҷикистон барои мо аҳамияти бузург дорад. На ҳамеша Садио Мане, Лапорт, Отавио, Талиска ва дигарон ба Душанбе меоянд. Роналдо наомад, ин аллакай хабари расмӣ аст. Одамони хеле зиёд аз дӯстдорони футболи тоҷик билетҳои 300 сума гирифта Роналдоро интизор буданд. Баъзеҳо 3000 сомонро доданд то дар ҷои VIP бишинанду бозии Криштианоро тамошо кунанд, аммо насиб набудааст. Ба ҳар ҳол ситораҳои дигари футбол ҳастанд ки ин бозиро ба ҷашни ҳақиқӣ табдил медиҳад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сайр мекунем. Дӯстон, чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, имшаб дар Душанбе бозии сол байни Истиқлол ва Ал-Наср дар доираи бозии Лигаи Чемпионаи Осиё мегузарад. Оё бачаҳои тоҷик метавонанд сенсатсия кунанд? Барои бозан шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада, дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхуд даста то $50, яъне то 500 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Давид де Хеа имконияти беҳтарини баргаштан ба футбол дорад. Ӯ айни замон ҳамчун агенти озод бекор аст. Дарвозабони дастаи Ньюкасл Ник Поп осеби ҷиддӣ бардошт. Ин нақшаҳои Ньюкаслро метавонад барбод диҳад. Ник Поп яке аз беҳтарин футболбозани дастаи Ньюкасл мебошад. Акнун Ньюкасл бояд нафари дигареро дар ҷои ӯ пайдо кунад то хати дарвозаи онҳоро арзанда ҳимоя кунад. Чун Давид де Хеа бекор аст, маълум ки дарҳол таваҷҷӯҳ ба ин бозингари испанӣ шуд. Ӯ пас аз МЮ ба корҳои зиёд машғул аст. Аз ҷумла сайру саёҳати зиёд кард, занг гирифт, ба кишварҳои зиёд рафт, аммо футболро ҳам фаромӯш накард. Аз инстаграми де Хеа маълум аст ки ӯ дар талоши нигоҳ доштани формаи хуби варзишиаш мебошад. МЮ аз ҷавоб додани ӯ ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шуд. Шояд Ньюкасл баръакс аз овардани ин дарвозабон бурд кунад. Ба ҳар ҳол ӯ ягон маротиба ба мисли дарвозабони кунунии МЮ дар 15 бозӣ 30 гол сар надода буд. Де Хеа бо чемпионати Англия аз наздик шинос мебошад. Барои ҳамин варианти якум барои Ньюкасл маъз ҳамин дарвозабони испанӣ мебошад. Пас аз 5 моҳи бефутболӣ ӯ имконияти бозгашт ба майдонҳои бузургро дорад. Луис Суарес ва Лео Месси боз якҷо мешаванд. Ин пайвастшавии онҳо дар дастаи Интер Майами рух хоҳад дод. Таваҷҷӯҳи дастаи Бекхем ба ҳамлагари уругваӣ мавзӯи нав нест. Ӯ метавонист тобистони соли ҷорӣ ба сафи амрикоиҳо пайваст шавад, вале пеш аз ин аллакай бо дастаи Гримео Бразилия шартнома баста буд. Суарес омода буд ки чанд миллион пул ба Гримео пардохт кунад, аммо он замон бразилиё ҳамлагари уругваиро ҷавоб надоданд. Ӯ дар ин даста бозии хуб нишон дода голҳои ғалабаовар мезад ва то ҳол зада истодааст, аммо дар охири моҳи ҷорӣ шартномаи ӯ бо Гримео ба анҷом мерасад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки Луис Суарес дар рӯзҳои наздик бо Интер Майами шартномаи ҳамкорӣ имзо хоҳад кард. Мақсади Суарес ва Месси якҷо бозӣ кардан дар сафи як даста мебошад. Ин мақсад оҳиста-оҳиста ба ҳақиқат табдил меёбад. Неймар ҳам бояд ба ин кор хуш бошад, вале ӯ айни замон на танҳо аз ин ду нафар, балки аз футбол хеле дур аст. Марк-Андре Тер Штеген дарвозабони дастаи Барселона дар рӯзҳои наздик ба майдон баргашта наметавонад. Дар мобайни моҳи ноябр Тер Штеген ба мушкилиҳо бо дарди миён рӯбарӯ шуд. Ӯ дигар ба майдон наомад ва айни замон худро муолиҷа карда истодааст. Тибқи хабарҳо, муолиҷаи кӯҳна ва анъанавӣ ки Тер Штеген айни замон бо истифода аз он саломатиашро барқарор карда истодааст, кор намедиҳад ва беҳбудиҳо дида намешаванд. Аз ин рӯ ӯро метавонанд ҷарроҳӣ кунанд. Ҳатто агар бо истифодаи усули кӯҳнаи тавбат миёни Тер Штеген хуб шавад, ҳеҷ кас кафолат намедиҳад ки бозингар дигар ба ин мушкилӣ рӯбарӯ намегардад. Пас аз чанд муддат дард боз метавонад баргардад. Айни замон дар Барса дар ҷои Марк Иньяка Пеня бозӣ дорад. Метавон гуфт ки дарвозабони эҳтиётии Барса ҳам аз ӯҳдаи кор мебарояд, вале таҷрибаи Тер Штеген дар марҳилаҳои асосии мавсим дар кор мешавад. Ба ӯ метавонанд чанд ҳафта истироҳат бидиҳанд, шояд каме дам гирифтан ба фоидаи кор шавад. Аммо агар ин ҳам кӯмак накунад, пас Тер Штегенро ҷарроҳӣ хоҳанд кард.
сабаби наомадани Криштиану Роналдуро дар Тоҷикистон осеби гирифтаи ӯ дар рақобат бо Персеполис гуфтанд. Дар бозӣ бо Ал-Ҳилол ӯ ба ҳамон дард ба майдон омад. Инҷо гап сари муҳимияти бозӣ меравад. Он ҷо осеб дошт Роналду, аммо ба майдон омад, чунки бар муқобили рақибе бозӣ кард, ки барои қаҳрамонӣ бо Ал-Наср мубориза мебарад. Инҷо бошад истиқлол аст ва худи Ал-Наср аллакай аз гурӯҳ баромад. Чӣ лозим риск кардан? Аммо омадани Роналду маънои онро надорад, ки ба варзишгоҳ наравем. Мо бояд истиқлолро дастгирӣ карда ба Роналду нишон диҳем, ки ӯ беҳуда наомад. Чунин ошу қуртуби бомазаро дигар дар ягон ҷо намехӯрад. Ҳама ба тамошои бозӣ меравем. Ҳолати дастҳо хуб аст. Истиқлол бо рӯҳияи беҳтарин ба майдон хоҳад омад. Даста пеш аз ин бозӣ бар Коктош дастболо шуда бори 12-ум қаҳрамони Тоҷикистон шуд. Онҳо ба ҳисси қаҳрамони Тоҷикистон ба майдон меоянд. дар бозӣ бо Коктош чанд бозингари асосии даста бо сабҳои гуногун ба майдон наомаданд. Эҳсон корти зарди барзиё дошт, Табрез муҷозот шуда буд, Себай, Седрик, Беганович бошанд бо сабҳои осебҳои кӯчак ба майдон наомаданд. Ҳамаи онҳо дам гирифтанд ва имрӯз метавонанд бо қувваи тоза беҳтарин рақобатро нишон диҳанд. Ал-Наср бошад дар бозии гузаштаи худ шикаст хӯрд. Ал-Ҳилол бар онҳо бо ҳисоби 3-0 дастболо шуд. Ин якумин бохти даста дар 21 рақобати охир буд. Бозии гузаштаи ин дастҳо нишон дод, ки Истиқлол метавонад беҳтарин бозӣ нишон диҳад ва 70 дақиқа рақобатро бар муқобили Ал-Наср идора кунад. Дар он дидор ҳолати ҷисмонии бозингарон иҷозат надод то футболбозони мо то охир дар сатҳи баланд баромад кунанд. Истиқлол имконоти баромадан аз гурӯҳро надорад, пас бояд бидуни фишор як ҷашни ҳақиқии футболро пешкаши мо кунад. ба ҳамин тамом бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.